ассалому алейкум мардум. Хуб ҳастин шумо, саломат ҳастин? Умедҷон дар канали Умедҷон Техноблог бо имрӯз бошад меҳмонои телефонои ҳар яки шумо. Хурсандам ки бо қатишмо имрӯз вохӯрдестам ва имрӯза видеомон видеои бомба мешавад. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед. Имрӯза видео дар бораи авлоди Redmi Note то, яъне ки дар бораи авлоди Redmi дар соли 2023 гап меравад ки чӣ хеле мебинед ҳамаи поколенияшо ҷамъ кардем. Ай AD Plus, яъне ки ҳама телефони буҷеди сар кардагӣ то Redmi Note 12 Pro Plus 5G ра ҳамаша тайёр карда монем шумода. Умедворам ки видеои зур меша, то охира тамошо мекунем барое ки меҳнат карда қадар кор кардем. Бардори азиз, чӣ хеле ки медонед, дар магазини мо ин телефонҳо нархошон бошанд ай 5990 рубл сар мешаванд то 32990 рублара. Ва ин телефонҳо поколени ба поколени хубтару беҳтар, яъне ки ин телефон ай телефонҳо хубтара, иша хубтара, иша хубтара гуфтам ки рафтан мегира, этап ба этап боло шида рафтан мегира. Ва ҳозир мо мебинем ҳу кани телефони 5500 Redmi чӣ хеле ай, телефони 10000 Redmi чӣ хеле ай ва телефони ай ҳама қиматиш ки ӯзидан мемонед дар соли 2023 ай компанияи Redmi аст, Redmi Note 12 Pro Plus 5G чӣ хеле ай. Дар бораи ҳамин хел видео поколенияи Samsung дар соли 2023 видео кардагем, метавонед канал гузашта тамошо кунед. Ссилкаш дар описания мешава, поли фаҳмидан мумкин аст. Агар ки шумо харидаен телефонҳои нав дар Москва дошта бошед ёки дар Россия, метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран дестем муроҷиат кунед. 915 338 71 35 рақамҳои телефони магазинай. Бемалол муроҷиат кунед ва оператор шумода албатта оперативни ҷавоб медиҳад, ҳамаи саволотона чотка ҷавоб медиҳад. Масъалаи доставка ба ҳама шаҳрҳои Россияра ҳастай. Худо хоҳад доставкаам карда метавонед шумода. Дар магазини Realphone ҳама чиз реальне. Хоб бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, ана ки навбат ба навбат худо хоҳад ҳозир ҳар як коробкаро мекушем ва шумода нишон медиҳем. Хоб, якум телефоне ки шумо дар дасти медестен, телефони Redmi AD Plus ай ва ҳозир бошад ин телефона коробкаша мекушем ва хати шумо бибинем ки чӣ дорад дар дарни коробкаш. Хоб дӯстон, абзори Redmi AD Plus чӣ хеле ки мебинед, ин хел телефон ин хел кушода мешавад ва ҷаш бошад телефони Redmi AD Plus худаш дизайнаш камераош ва дута камера дорад дар қафо 8 мегапиксели, камераи пеш 5 мегапиксел, отпечатки палец дар қафош телефон ва 5000 мАч батарейка дорад. Процессорш MediaTek Helio G36 телефон худаш аст дар комплекташ ва чӣ хеле ки мебинед дар комплекташаш бо воситаи ҷада албатта чихол, блок ва зарядник, бахшиш чихол мегӯм коробка ва документҳои телефон худаш, дига ҳеч нест. Телефони AD Plus-а уже аллакай кушедем, дидем қатишмо ки чӣ хел телефон будаша. Ин телефона як пара мемонем ва ана ки сар мекунем дар бораи телефони Redmi 12C. Мебинем ки кани Redmi 12C чӣ дорад дар комплектасаш. Redmi 12S бардоро мекушем телефона, телефон свети кабуташ 128 памяташ. Кабуташ ҳам хеле вид дорад ва шумо метавонед ки дигар расветкашо бинед. Ва иҷа бошад документҳои телефон худаш аст, имча барои сим-карта, документҳои телефон худаш ва албатта зарядник ҳаст дар комплектчам. Зарядникш бошад микро, якта минус дорад зарядникш микрои пешинай ва иҷа бошад блок питания. Ин хади тамом. Телефон дига дар комплекташ ҳеч чӣ надорад. Телефони Redmi 12 чӣ намуд телефон ай ва ҳозир ай Redmi 12S чӣ фарқ дошанаша дар давоми видео тамошо кунед. Redmi 12 аммо телефони таърифи дизайни iPhone чӣ хеле ки дестен телефонча ва ин бошад свети кабуташ ва свети сиёҳаш аста, свети голдиш аста телефона чӣ хеле ки дестен коробкаш пленкаи руш нарисондагӣ чӣ хеле мебинед 90 ГГц экранаш кор мекунад, 50 мегапиксел камераи телефона, процессор бошад MediaTek Helio G88 ва ай ҳамин серияш ҷӯ сар кардагӣ компанияи Redmi чихол мондана сар мекунад уже. Масалан, дар Redmi AD Plus 12S чихол намонда буд, ин телефонда чихол мондагӣ, яъне чихолаш чӣ хеле ки мебинед, пленкаш бошад дар рӯи телефон худаш задагӣ. Ва иҷада бошад блок питания дорад, блок питанияш аста 18 ватта ва комплектасияш бо дорад кабел Type-C. Телефоне ки барои таъриф кардан арзандай, батарейкаи хуб, процессор бахуа дора. Гапа бисёр намекунем, полин тамошош кунед, ҳозир мефаҳмед чӣ хел телефон будаша. Вақти сёмкада ғам метиҳам, баъд намефурам. Ай ана ин модел уже сар карда, телефонҳои серьёзнаи Redmi сар мешавад. Чӣ хеле ки дестем бардори азиз, телефони Redmi Note 12
این تلفن 4 расцветка дорад. Инеш ки дестем. Ва иҷа дам ранги ҳамон Redmi 12 чихол, документ ва симча барои сим-карта. Телефон худаш цвети голд чай, цвети кабуд, сабз ва сиёҳшам аст. Ин телефона чиқар ки дестем буда комплекташаш бошад зарядонаки 33 ватта 20 зарядка дорад. Кабелш бошад 20 зарядка Type-C дорад, блок питания 33 ватта 20 зарядка ки дар байни 50 дақиқа телефони шуморо айнол ба 100 пур карда метиҳад. Ва процессори телефон бошад игровой процессор дорад Snapdragon 685, 120 ГГц экрани телефон ва 33 ватт 20 зарядка, 50 мегапиксел камераи телефон худшай. Телефон дидина лучший нишон тонтием, чем я гап ана ин телефона ма барои чи тавсия метиҳам Redmi 12C ба хотири компактни майдаакай ва болои ҳамаи процессор камерош ба қувватай просто так. Чӣ хос стекло ҳама чӣ дорад дар комплектасияш. Ранги ҳамон Redmi пешина. И шо телефон худаш чиқар ки мебинед дар ҷайи мисол камера 68 мегапиксел, телефон камера 68 мегапиксел, 5000 мАч батарейка, 19 33 ватта как обычный. Экранаш бошад 90 ГГц кор мекунад. Процессорш MediaTek Helio G 96 майдака компакт меяй. Размер қатъи ба размери Redmi Note 11 баробар. Redmi Note 12 калонтар биромад, лекин Redmi Note 12S ҳамон хел монд. Ва зарядникаш бошад как обычный 33 ватта қатъи кабели 20 зарядкаш. Телефон просто бомбай. Просто. Зарядник 67 ваттай. 108 мегапиксел камера дорад. Бози бо дига характеристика дар давоми видео мефаҳмед. ҳамон телефоне ки легендарни Redmi Note 12 Pro 856 камераш 108 мегапиксел, чихол, стекло, пленкаош омада иҷа. Так телефон худаш пленкаш дар рӯи экранаш задагӣ мешавад ва камера 68 мегапиксел, ай рӯи размераш ба размери Redmi Note 11 Pro худаш яхелай. Фақат Redmi Note 11 Pro агар боёдтон бошад ҷойи камераш камта буромадагӣ буд, баробар ҳамин камера буд. Айра фақат ҷойи камераш отдельно кардагианда, ҳамин сол модда шида ҳамин хели камера кардан. А54 ҳамаш ҳамин хелай 34 24 ҳамаш. Ва ба ҷойи зарядонакаш Type-C ай телефона, дута сим-карта мебарад ва и бошад 20 зарядка дорад 67 ватта. Ва зарядник дорад ки дар байни 50-45 дақиқа телефонтон айнол ба 100 пур кардан метиҳад. Шунидан кай бувад монанди дидан. Ба гуфтани ма мефаҳмед, лекин агар ки бо хитон бинен вообще ударайда просто ози тамошо ку. Дар соли 2023 компанияи Redmi охирон моделе ки пешниҳод кард и телефони Redmi Note 12 Pro Plus 5G буд. Ва ҳамин телефон камераш 200 мегапикселай. ва просто Redmi ҳар сол шок мемонад мардума ҳисоби хеле чизои необычниш. Чӣ хос стекло, симча барои заряд мондан ва хеле телефон бардори азиз, цвети кабуташ чиқаре ки мебинед. Камераш 200 мегапиксел камера дорад, батарейкаш 5000 мАч ва телефон бошад зарядонаки ҳама аҷоиб дорад, 20 зарядкаи 120 ватта дорад. Просто бомба. Телефон заряд монди дар байни 10-15 дақиқа, дар байни 19 дақиқа телефон айнол ба 100% пур мешавад дақиқаи зарядонак. Ва дар ин момент ин телефон топ набигем хато намекунем. Ҳамаи телефонҳоро диден. Чӣ хели телефона, чӣ хели телефон нестай. Ҳамин дарта пушо хеле даромади садқачон. Якта ба якта анбоксингшон диден. Яъне ки дар дери комплекташон чӣ доштанаш ҳамаша фаҳмиден. Ҳамаи поколения Redmi-ҳоро. Масъалаи аки нархошон. Ҳама интерес ниш. Баън ходи худо хоҳад ино як ба як ҷобаҷо кардан мебарам ва нархошона ай телефони буҷетни сар мекунем. Ай обычниш то ҳама қиматариша. Redmi A2 Plus. Оперативкаш 3 ба 64 гигабайт. Телефон чиқар гиден комплекташ ҳама чиз дар бораи комплекташи гап намезанам. Нархаш бошад дар магазино 5990 рубл. Телефон нав 1 сол гарантия дорад. Бемал омода харидорӣ кардантон мумкин. Рақамҳое ки дар рӯи экран дестем, рақамҳоро муроҷиат кардантон мумкин. Телефонча як тараф мемонем. Телефони димон Redmi 12C нархаш бошад 8990 рубл сар мешавад, 1000 рубл сар мешавад. И даршам хи рафтан мегирад. И телефоном як бара мемонам. Телефони Redmi 12 нархаш бошад дар магазин мо 13000 рубл сар мешавад. Аз бо 256 га, 126 га, 256 га бошад нархаш дар магазини мо 14500 рублай.
телефони Redmi Note 12 нархаш дар магазин мо аз 14,500 рубл сар мешавад то 18,500 рубл ҳаста. дар WhatsApp муроҷиат кунед, оператор бошад ҳамаша шумода мепартояд. нархошона қати советҳои будагиш чандра советка дорад. телефони Redmi Note 12S кирои тариф аст охи компактни майдакай. нархаш бошад дар магазин мо 18,500 рубл сар мешавад. бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. саре ки фаҳмидӣ дар бораи ин телефон информатсия гирифтӣ вообще шикарни бад мешавад. Ба ҳамин хотир бо нархш агар фаҳмӣ нахарӣ намешавад. нархи ин телефон 856 гашт. нархаш дар магазин мо 22990 рубл аст. 1 сол гарантияш қатӣ. ва последний телефон бошад ин телефони Redmi Note 12 Pro Plus 5G 856 гашт. нархаш бошад дар магазин мо 32990 рубл. ин буд поколенияи Redmi дар соли 2023 ва нархи телефоно қати шуморо шинос кардам. қати шумо будем дар канали Умедҷон Техноблог. хеле информация полезна барои худтон гирифтен. фаҳмиден характеристикаоша, нархошона, магазина фаҳмиден, одам боваринокша, агиҷо харидантона ҳамаша фаҳмиден. пешнат дорем маромат бемаҳол заказ кардан гиден. доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия дорем. метавонед ки доставка заказ кунед агар дар дигар шаҳрҳои Россия бошед. агар ки дар Москва бошед метавонед ки магазин биёед. магазини мо дар шаҳри Москва метро Бутурская торговый центр Зелёнда ҷойгир аст. ва дигар чӣ бигӯм? чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. рақамо барои муроҷиат маромат заказ кунед, мо дар хизмати шумоем. дар канал обуна шуда монед, дар видео лайк монед ва видеои хубтару беҳтар худо хоҳад айпешай. худо хоҳад дар видеои ояндамон дар бораи поколенияи Tecno Spark гап мезанем. Tecno Camon ҳамаи технология ҷамъ мекунем. худо хоҳад иждат кунем. барои вай видеода лайк монед, дар канал обуна шуда монед ва колокольчики канала гирон карда монед, чтобы ки видеоро якум шумо тамошо кунед. саломат бошед.